ошхонаҳои маъруфи минтақаи колхози Россия дар канори ҷанубии Душанбе рақибони ҷиддӣ пайдо карданд. дар ин кӯчаи маъруф бо ғизоҳои болаззат ошхонаву тарабхонаҳои ғизоҳои миллии чинӣ пайҳам таъсис мешавад. чебамо исай, кансамогу, чиача донфу ва ба ин монанд чанд навъи ғизои чинӣ дар яке аз ошхонаҳои навтаъсиси чиноӣ дар ин маҳалла муштариёнро ба худ ҷалб кардааст. ин ғизоҳо маъмулан аз хамир, гӯшти гову гӯсфанду моҳӣ, беринҷ, сабзавот ва хушбӯйҳои мухталиф таҳия мешавад. ошпазҳо чиноиянд ва маҳз ба хотири таъсиси ошхонаи ғизоҳои миллии чиноӣ аз Чин ба Тоҷикистон омадаанд. муштариҳои тоҷик бештар ғизоҳои ҷам, басай, ҳай, ю ва ғизоҳое ки аз гӯшт ва навъҳои мухталифи буридаҳои хамирӣ омода мешаванд хуш доранд. муштариёни ошхонаи чинии дӯстӣ дар баробари муҳоҷирони чинӣ ҳамчунин сокинони маҳаллиянд. усули ғизопазии чиноии Хого дар ин ошхона хеле ҷолиб аст, зеро бо ин усул ғизоро дар сари миз муштарӣ бо табъи худ омода месозад. вале сокинони маҳаллӣ дар ин ошхона бештар ғизоҳои омодаро фармоиш медиҳанд. ҳар рӯз ҳаминҷаем говақт манту, пилмени хитоӣ, лагман, мифан меган биринҷ, қатъи гӯшту майда-шайдаш беҳад бамазза. аммо дар тарабхонаи дигари чиноӣ дар маркази Душанбе ки таҷрибаи 8 соли кор дар Тоҷикистонро дорад, феҳристи ғизоҳои чинӣ хеле зиёд аст. муштариён дар баробари сокинони маҳаллӣ меҳмонони хориҷӣ ҳастанд. дар ошхонаи мо бештар аз 200 навъи ғизоҳои миллии чинӣ омода мекунем. маъруфтарини ин ғизоҳо аз гӯшти гову моҳӣ, гӯшти туршу ширини мурғ, биринҷи бирён, бурдаи хамирии бирён ва албатта мурғобӣ бо усули пекинӣ аст. тарабхонаи Лонгчен аз нахустин тарабхонаи чиноӣ дар Душанбе буд. аммо ҳоло дар як кӯчаи маҳаллаи маъруф ба колхози Россия 4 ошхонаи чиноӣ фаъол шудааст. муассисони ин ошхонаҳо далелро афзоиши талабот унвон мекунанд. ҳоло шумораи чиниҳо дар ин ҷо зиёд шудааст. аз ин рӯ талабот ҳам ба ғизоҳои миллӣ афзоиш ёфтааст. бар изофа сокинони маҳаллӣ низ ба хӯрокҳои мо таваҷҷуҳи зиёд доранд. шумораи ошхонаву тарабхонаҳои ғизоҳои чинӣ дар Душанбе ахиран ба бештар аз 10 адад расидааст ва дар ҳоли афзоиш аст. сарпарасти аксари он ошхонаву тарабхонаҳо шаҳрвандони чин ҳастанд. яке аз муассисонаш шаҳрвандони Тоҷикистон. сокинони маҳаллӣ дар ин ошхонаҳои чинӣ маъмулан пешхидмат кор мекунанд.